салом шунавандагони арҷуманду гиромӣ. Радиои Садои Донишгоҳи Миллӣ барномаҳои худро барои имрӯз 13 сентябр оғоз мекунад. студияи радиои ҷадид бо номи Садои Донишгоҳи Миллӣ рӯи мавҷи 95 FM ба пахши гуфторҳои аввалини худ оғоз кард. барои ин радио донишҷӯёни риштаи рӯзноманигорӣ барнома таҳия мекунанд. муҳтавои барномаҳои ин радио таълимӣ ва бештар марбут ба фаъолияти донишгоҳу донишҷӯён аст. мо метавонем ки пайваста дар ин ҷо омада овози худро сайқал диҳем, дониши худро сайқал диҳем ва ин метавонад ки барои мо барои муаррифии худи мо ҷавонон як минбаре бошад, як қадами нахустине бошад ки то мо метавонем ки дар оянда баъд аз хатми муассиса, баъд аз хатми донишгоҳ дар телевизион ва радиои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рафта кору фаъолият намоем. студияи таълимии радиои факултети журналистика ҳанӯз чанд сол қабл ба фаъолият оғоз карда буд, аммо барномаҳои радиоии шогирдони факултет бо усули классикӣ танҳо дар чанд бинои донишгоҳ шунида мешуд. ҳоло тавоноии мавҷи радиои Садои Донишгоҳи Миллӣ то 3000 метр буда ба ҷуз шаҳраки донишҷӯён дигар атрофи Донишгоҳи Миллиро фаро мегирад. масъулини донишгоҳ фаъол шудани радиои Садои Донишгоҳи Миллиро ҷузъе аз фазои иттилоотӣ дар кишвар медонанд. агар ин барномаҳо сифатан хуб гарданд, муҳтавои бою рангин дошта бошанд, метавонад ки албатта аудиторияи худро ҷалб созад. аммо ҳанӯз мо дар оғоз қарор дорем ва мушкилиҳо кам нестанд. барои пур кардани эфири барнома албатта заҳмат лозим аст, талаботи зиёди касбӣ ҳунарӣ лозим аст, аммо бовар дорам ки донишҷӯёни завқманди факултети журналистика аз уҳдаи ин рисолате ки дар пеш гузошта шудааст мебароянд. ин устоди факултаи журналистика таъкид мекунад ки ҳамакнун 19 факултети донишгоҳ бо ин радио робитаи доимиро ба роҳ мемонанд ки барои рушди журналистикаи соҳавӣ мусоидат хоҳад кард. шогирди ҷавони факултети журналистика тасаввур кунад ки дар ихтиёри ӯ минбар ҳаст ва он ҷуръат, он як навъ шарме ки баъзан аввалин бор рафта дар студияи радио телевизион дорад, аз рӯи ӯ барканда шавад. Садои Донишгоҳи Миллӣ рӯзона то 1 соат барномаҳои таълимии донишҷӯёни риштаи журналистикаро пахш мекунад. ин ҷо дар баробари устодони донишгоҳ рӯзноманигорони оянда бо собиқадорони радио низ ҳамкорӣ мекунанд. барномаҳои мо 1 соат аст, албатта сабт шуда, монтаж шуда баъд пахш мешавад ва ман фикр мекунам ки бо касб кардани таҷрибаи кофӣ марҳала ба марҳала соати барномаҳои мо зиёд мешавад ва як сеткаи муайян ҷобаҷо мешавад, дуруст мешавад ва минбаъд мо дар ҳамун доираи ҳамун сетка ба эфир мебарем ва фикр мекунам ки ин як минбари таблиғи ҳаёту рӯзгори донишгоҳ ва донишҷӯёни донишгоҳи миллии Тоҷикистон аст, чун донишгоҳи миллӣ масалан як муассисаи бузурги таълимӣ, олии таълимӣ аст ва ба ҳамин хотир асосан муҳтавои барномаҳои мо ҳаёти донишгоҳи миллии Тоҷикистон, пешравиҳо, рушд, таълим, тарбия ва ҳаёти худи ҷавонон, донишҷӯён, рӯзгори онҳо фаро мегирад. масъулини факултети рӯзноманигории Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ба ин боваранд ки фаъол шудани радиои донишгоҳ метавонад барои омода кардани журналистони ҳирфаӣ мусоидат кунад, вале ҳоло маълум нест бо бештар шудани соати эфир ва тавоноии мавҷи он ин радио дар бораи мушкили ҷавонон ки нисфе аз аҳолии кишвар ҳастанд барномаҳо таҳия ва пахш мекунад ё не. вале устодони ин донишгоҳ мегӯянд ҳар донишҷӯ метавонад аз мушкилу пешрафти худу ҳамсолонаш барнома таҳия кунад. дар Тоҷикистон бештар аз 20 радиои мустақил ва 10 шабакаи радиоҳои давлатии минтақавию маҳаллӣ амал мекунанд ки бо тарзи таҳияи хабару гузоришҳо ва барномаҳои тафриҳиашон бештар барои шунавандаи ҷавон нигаронида шудаанд.